Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳама вақт канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен. Имрӯз мавзӯъ мешавад дар масъалаи ҳодисаи гузаштагӣ ки дина бигем видео партофтем ва чандин комментариҳо, чандин саволҳо шида бояд ҷавоб мегардонему ва дар масъалаи ҳодисаи гузашта як каме суҳбат мекунем. хоб баъдаи дина видеоро партофтам, як бародар навист ки 23 дар Вунукова баромадем. Занҳоро сар додану вале нафарҳое ки шаҳрвандии Тоҷикистон доштанд саршон надоданд. Дар бораи ҳам маълумот метем ки рафта омаданда, мегем ки рафтаистиян омадаистиян бе ташвиш, вале каме пурсупоз зиёдае одамҳои меомадагида ва аниқ кардем ва ё ҳамашона бигем сар додам ва нафарҳое ки нав омадаистиян ва ёрам сар додаистиян. баъдан иҷа бо савол шидагие ки мегӯянд ки рейсҳои Тоҷикистон баста мешавад. бигем ки гапҳо дурӯғай, ҳамаш вақта соатишда рафта омадаистае. дар ин масъаларам беташвиш. ва як нафари дига ки тафтиш чӣ хеле дар аэропортҳо баъдаи ҳодиса бигем ки сахттар шидагие ҳамаи аэропортҳода. вақтон бо вазъията дидестен. дар масъалаи ҳодисаи гузаштагӣ чӣ хеле ки медоне, бигем ба ҳар ҳол зарарша расонд. барое ки худам ба чашмам дидам, берун мебаром, лифт дар уст машина, мегӯм мумкина шиштан, не мега маҳкам мекуна. одамҳо як намуди нигоҳ мекунанд ки хита бигем чим хеле чувствовать мекунида, изо мекаши хида дай хидат. рафтестем рада духтаракои як ҳамдаракаи мо майда мебинанд, мегрезанд, одам худаш ҳайрон мешавад. хитон бигем бо дар Москва ки мегарден мебинед чӣ ҳолатҳо шидестай. назоратам сахт шиданаш мумкин аст, барое ки имрӯз ден траврай Россияда, вале айпага ай рӯзи дига бо тафтишҳо зиёдтар шидан мумкин аст. ба ҳар ҳол эҳтиёт бошед, нигоҳ кунем ва худо оқибатша ба хайр гардонад. чӣ гуфта метонем? кадомеда ки чӣ ҳодисаҳо мешавад дар аэропорт омаданда ё ки рафтанда ё ки раҳу рӯда, дар комментария нависен то ки дигар мардум хабардор бошад. боқӣ паноҳи Аллоҳ боши ҳаматон.